Мо дар ҳуқуқати камбизоатӣ ҳастем, ки ягон камбизоатӣ, ягон чи мо гирифтагӣ нестем. Ман январ то ҳамин ҳозира дина 36 сомон гирифтам. Мустафидам ду бор шид, 86 сомон мегирам. Як бор январи то марта гирифтак 50 сомон, бо ай март то ини ҳозир дина рафта 36 сомон гирифта. Ай соати 7 мебим, то 5 бега кор мекунем. 640 сом ойлик мегирем. Пагоҳ рӯз меша, ки зиндагим да мераса, гоҳи дига намераса. Орд мегирам, рӯғам мегирам, собун мегирам. Иқа ки гирифтам, бо иқай дига камкамак продукта мегирам. Бо ягон сумакша барои раҳпулим запас мепартом. Ха, як кӯдакам касал мешавад, бо ягон сум, ягон сумша пасандоз мемонам барои ами. Як рӯи рӯзе мешавад, ки ойлик дер мешавад, бачаом гушна намонанд, ман маҷбурам кор кунам. Рӯзе мешавад, ки зӯрам мебиёд, ду ҷамгун кор мекунам. Гулшинуни бугу меравам, любой кор бугу мекунам. Агар гӯяд, ки вазъияти ман аз кадом вақт бад шуд, аз соли аз барҳам хӯрдани Иттиҳоди Шӯравӣ, яъне ки ман ҷои кори муқимӣ надоштам. Дар ҷое кор кардем, баъд аз пош хӯрдани Иттиҳоди Шӯравӣ ё маош намедоданд, ё маош кам медоданд. Мана ҳозир қариб як сол шуд, ки ман бе ба маош кор карда истодам. Худованди таоло ризқ рӯзӣ мани камбағала метиҳад. Ҳар рӯз як буриданону як чойни чой ман ризқ рӯзӣ ма дода истодааст. Худо метиҳад ризқу рӯзии ҳар як нафара. Ҳеҷ роҳе надорад. Гӯем, агар мерам, дар қадира 3 сум ёбам, 5 сум ёбам, бовар кунед, хеле вай ман қадира рафта истодам, 3 сум, 5 сум хеле меёбам. Мерам, амона дар чойхона роҳат ду кулча мегирам, як чойни чой, она мехӯрам. Рӯзе мешавад, ки 2 рӯз, 3 рӯз ман гуруснаам. Ягон ёрдам нест аз тарафи ҳукумат, нест, ягон ёрдам нест. Ман дар чӣ рафтам, он ҷое ки ба кор таъмин мекунанд, яъне шуғли аҳолӣ, мегӯяд, мо надорем, ҷо надорем. Ман гуфтам, шумо ҳар моҳ бояд 50 сомони одамоне кор намекунад чи не? Мегӯяд, хеле пул дар мо нест. Ман медонам, ҳар моҳ бояд 50 сомони одамое ки муроҷиат мекунанду кор то кор ёфтан, ино 50 сомонӣ бояд тиҳанд, лекин наметиҳанд. Ҳатто ба қайд намегиранд, ки ман ҳамонҷо рафтам ё не. Шавҳари ман кор надорад, ҷои кораш нест, лекин испандуд мекунад, бекори бисёр испандуд мекунад ва камбизоат ҳаста, намегирад, камбизоатиш нест, дар намеояд ба хона, дастрас намешавад. Красный Крест рафта, ҳуҷҷатҳо бурдем, ҳуҷҷати ҳами инвалидҳа бурдем, нест ҳамун чизош, ҳамун продукташ тайёр нест. Мисол, продукта мода медод, нест ҳамун чиз. Орд мета, рӯған мета, шакар метиҳад, лекин нест мода ҳамун чиз ба дасти мо намея. Мо мерем, мега, ки нагузаштааст документ. Мо метиҳем, мега, нагузашта. Хай, бачам, ҳами як даҳнуна ҳами ду чилик борем, нун мехӯрем мо, ҳами авқот ма як пиёла чой тар мегирем, ро мехӯрем, бо мешинем. Чӣ бигем, ай куҷо бирем? 245 сум пенсиям, дига ҳар моҳа ма пул дидагӣ нестем. Ин намегир, ҳами як моҳ пас ё 2 моҳ пас ё 3 моҳ пас як 50 сум метиҳанд. Ана ҳами газ мерем, 50 сум ҳами ана камбизоатӣ. Дигар не, мои хеле пул надидем, бачам.